Подписаться када боши крутой ба номтай. Э, пудинай боғӣ, куҷо шидӣ, тез ки? Ҳа, беман зиқ шидӣ, уже ёдам кадӣ. Тра куҷота ёд кунем? Я намуд безебе ки да пачкаи марги муш задагиан афта. Ҳа, да ҳаққи мурдагии ку. Э, ту чӣ ба иқа дурӯғ мегӣ, хилмак? Хилмак. Уна ӯ арӯз пешарама медидӣ, уна шобра, ту ҳичи да пеши. Э, даф ки вая, зато ранги вай мара колодец намегӯ. Эй, чӣ хали колодец, па девунай, чӣ гуфтеси? Арӯз пешараи мара як бор дига дар бораш як чӣ меги, ай мошин даф меши. Оха, охай, вай любой бачара сер кадаги. Ӯ вақт вай беақл буд, таҷовуз ба номус меган. Намедонам, не ки то ҳозира овозаш омадест. Ҳози соз шидагиай. Не ки дине ҳа бача гуфтеста буд. Хабконингис кама, дар бораи вай вообще гав назад. Па дасти мара лесидӣ. Ҳо. И барои тура хандовара, ту беақлӣ. Мазаша чашидам. Чӣ хали будай мазаш? Треш. И дасти чап май медони чо када будума? Ҳа, не, ҳар хел коро наки, куна биҷиқ, кун ки хориш мекунад, худаш супориш мекунад. Дафшайҷа ҳаромӣ. Ҳаломӣ бо лесида наёд гирифта, як ҷои дигара намелесӣ. Подписаться када боши крутой ба номтай. Э, чирка, куҷо шиди, тез ки? Ай, дар ту ҷонум, дар даҳанат монам, и чӣ афтая те? Чока. Чӣ хе чокат афта би? Мо ҷои кори трасса нарафтестем. Қурбон, ту преувеличивать кадести. Чӣ хали преувеличивать охи? Ман мардак, ман номус дорам. Инам ёз мерем, ҷуро мебинам, тура чӣ меган? Охай, ман ҷурои туда чӣ кор дорам? Ту кор надошта бошӣ, ва ё кор дорам, бовар кӣ. О, инам халая ҷои мода ялинги янга ҳалолай меган, мешинан ҷубори кунта тамошо када. Понятно? Понятно. Дар берунонам даже бигардем, ҳама мегӯянд, ки вайра бизо намекашад. Ҳеҷ ка ҳеҷ намега, дар центр ҳамаам хали мегарданд. Ҳама мегарданд, мегӯянд, шаҳрбандагира бие. Ҳеҷ ка ҳеҷ намега, асри 21-ай оз. Инам ози гуфтам, чӣ мегӣ, чӣ мегӣ, ҳа, шарманда? Чӣ мақсад дорӣ? Чӣ мегӣ? Что тебе надо? Либосота алиш кун. Ага, щас. Ира бине, шарманда. Ебите там друг друга. Подписаться када боши крутой ба номтай. Э, куҷо шиди, гузлик? Ман тура гуфта будам, ки датушка. Чо каде, аҷинои соли навӣ? Чӣ ба ту вечно дер мекунӣ? Ҷони ма, охи ман дар кор будам, работа, понимаешь, деньги зарабатывать. Руша сиё кадестугон, қати кадом қанчиқе буд? Тура ягон кас ягон чӣ пурсидай? Пешонид ранги трассаи самолёт. Майли, илтимос, сар накуне. Охи айнаи трассара бикунуш, хӯрдесай, мефурад, бихормаш. Буҷиқ. Бира, оҷа самолётошда ту дорам. Ман неки сабабша нафаҳмидам, ту чӣ ба вечно дер меёй? Охай, корон бисёр шидам. Бӯй духии духтари. Э, бира, чатау бара. Ба даҳанат меринам. Ҳунар дар корай барои ридана. Агар гыға хӯрда мешида, пиши куни ту мағозаи хӯрокворӣ менавистанд. Хита киҷо хуш мекунӣ да мо бираб, хита да парем биё, ба фикри май бепаринира тортанак задай уҷа. Кори ту набошад. Дальше. Э, безор каде. Охай, нами. Хаб мекунен амирӯ. Бугуша, охи биҷиқа бишина. Тамом, короче, қисонда бишинен амиҷа, инамия. Ту худат биҷиқ биши, вечер ранги сагон меҷаки. Худи саг. Ҷаби. Подписаться када боши крутой ба номтай. Оу. Чо кади, Ҷовид? Клянусь, бабушка, ягон кас ягон кор накардам, дандон шутесам. Қарза намеёрӣ? Э, тине ки мирдива, ҳами қарз гуфтӣ. 3,5 суми дигаш мондагӣ буд, гуфтум да хотират бизанам. Ҳами олимо гуфтиянам, камбағала чен бурукш дардана дунбаш дараву сосара дата турсика ҳеч ка намебинаш зато. Э, олуи сияҳ. Олу дунбат гуҳолу, охи ҳам қарзам ҳам метум та намегрезм ку. Ҳами олимо гуфтаган, ки ҳар ки сабр кард, оқибат хайр кард. Тира омада хайриш ку, як қарз бидай. Ман намедонам, ман сума ждать мекунам, сума биги. Э, биё. Бе, бе, ҳайвон рест ки да аждат мемонӣ, лучше сразу запрос ой ку. Гӯш ки, хушрӯе, тануш, света кӯш, чашмота пӯш. Ҳаму қарз тамам меёрум, ждать ку. Бе, аки номрои компания чанд буд? 900 компанияра ков ёв. Ман ким шумо занг задам? Одам. Ба чӣ хайга немада, фақат одамо занг намезананд. Нао бо шумо ба суҳбат баромадам. Э, ва ё занг мезананд, сразу сум мепурсанд. Оха, шумо аз онҳо қарзидор ҳастед. Э, берез ки шармандам накарди, зодрӯз ягон сум парто. Зодрӯзи шумо ба мо дахл надорад. Надора, ҳа? Акма да чӣ мегӯм? Тануш, ана муш. Ман айта қарздорам, ман амуро бахшидим, бахшидим. Полный. Подписаться када боши крутой ба номтай. Эй, куис нигоҳ. Нигоҳ нака, ки Э, мардӣ? Гландон. Мара нигоҳ. Тануш. Хеле хаб. Э, Ту намевай, биё, бас куҷо ки. медонӣ? Намебин, Да дар пеш пеши вай бисёр чӣ навистагӣ. навистагиай? Оле хушрӯ бухол магазини бен қапай навистагиай. Э, Гландон, мебахшени, ман ким шуморо пурсидестам? Бензинотон Ози чандия? карантине замино дига нефт наметиҳам. 6 сомон шидагиай бензин. Ина охи, дидӣ? Да, боша мерезӣ. Ҳами олимо гуфтиям, пеш ай мошин харидан аввал бензина биги захира ки. Рӯдакӣ гуфтай, як рӯз пеш пешай биги 50 табрез. Фирдавсӣ чӣ гуфтай? 10 та брез. Фирдавсӣ гуфтаи поёни шаби сияҳ чёрный. Аки ти саб сафеди? Э, та агар дар ҷои ман мебудӣ ку, хита медиди, хандара дингалай. Э, ҳайвони, резка шарамандамон мекунӣ. Ҳамин олимои юнони қадим гуфтиянд, ки пацан ошиқ мешава, ё сиёҳ мешава, ё насиби реперист. Ти сиёҳ будай. Э, гландон, передоз шидум, маҷдата мерез ё не, ё хидм хезм бирезум? Э, ара. Бахшиши калон, бензини мо тамом шида будай. Якним соат чи ждать дорем? Гӯ мехӯре. Охи онанги хирмо бензин нест, пиёда бирам. Подписаться када боши крутой ба номтай. 23 سال برم، صوتی غزال برم، دیدن یار برم.